имрӯзҳо давталабон дар марказҳои имтиҳонсупорӣ дониши худро санҷида истодаанд то ба номи пуршарафи донишҷӯӣ сазовор шаванд. Дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон низ шароити мусоид фароҳам оварда шудааст, то ки хатмкунандагон аз рӯи ихтисосҳои писандидаи худ имтиҳон супоранд. намояндагони маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон зимни суҳбат бо давталабон ба онҳо комёбӣ хоста таъкид намуданд, ки майдон аз далер аст. ҳар кас ки 11 сол заҳмат кашида илму фан аз худ намудааст, акнун маълум мешавад. бинобар ин онҳо бояд бо диққати том ба саволҳо посух дода ба орзуи деринтизори худ расанд. ҳоло аз ҷониби давлат ҳама чораҳо андешида шудааст, то ки раванди имтиҳонсупорӣ хуб ҷараён гирад. айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон имтиҳонҳои марказонаи дохилишавӣ баргузор гардида истодааст, ки он аз тарафи маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ карда шуда истодааст. бояд қайд намуд, ки тибқи фармоиши вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2025 дар 21 шаҳру ноҳияи ҷумҳурии Тоҷикистон 47 маркази имтиҳонӣ таъсис дода шудааст, ки зиёда аз 107 000 довталаби аз қайд гузашта дар он имтиҳонҳо доир менамояд. аз ҷумла дар вилояти Хатлон 19 маркази имтиҳонӣ дар 12 шаҳру ноҳия таъсис дода шудааст ва зиёда аз 50 000 довталаб аз қайди маркази миллии тестӣ гузашта истодааст. ҳамарӯза довталабон тибқи он эълони пешакие ки тариқи даъватнома ба довталабон дастрас карда шуд ба марказҳои имтиҳонӣ ҳозир мешаванд ва онҳо бо худ ҳуҷҷатҳои расмие ки тибқи он ҳуҷҷатҳо ба маркази миллии тестӣ ҳуқуқи ворид шуданро дорад бо худ оварда имтиҳонҳоро бо муваффақият супорида истоданд. аллакай давоми 4 рӯз аст ки имтиҳонҳо гузашта истодааст ва бояд қайд намоем, ки имтиҳонҳо дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор карда шуда истодааст. ҳамзамон ҳаминро бояд қайд менамоям, ки натиҷаи имтиҳонҳои даври якуме ки айни замон гузашта истодааст рӯзи 21 июл тариқи кабинетҳои инфиродии ҳар як довталаб эълон карда мешавад ва аз фурсати муносиб истифода бурда аз бинандагони азиз эҳтиромона хоҳиш менамоям, бахусус аз довталабон, ки аз кабинетҳои инфиродии худ фаъолона истифода баранд, то ин ки аз натиҷаи имтиҳон сари вақт огоҳ шаванд ва тибқи нақшаи фаъолияти маркази миллии тестӣ натиҷаи озмуни тақсимоти довталабон рӯзи 25 эълон карда мешавад. яъне рӯзи 25 июл довталаб аллакай вобаста ба комбинасияи ихтисосҳое ки интихоб кардааст аллакай маълум мешавад, ки ба як кадом комбинасияи ихтисосот дохил шудааст ё ин ки тақсимот шудааст ва сипас ӯро зарур аст, ки ҳуҷҷатҳои худро омода карда ба ин ё он муассисаи таълимӣ ҳозир шавад. ба иттилои раёсати маорифи вилояти Хатлон то 2 июли соли ҷорӣ 33269 нафар аз қайди маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гузаштаанд, ки 84.4%-ро ташкил дода. ба қайдгирӣ бо назардошти хатмкунандагони соли пеш 36168 нафарро дар бар гирифта ба 91.8% баробар аст. ҳоло раванди имтиҳонсупорӣ таҳти назорат қарор дошта кормандони масъул ҳама чораҳоро меандешанд, то ин ки имтиҳонҳо шаффоф сурат гиранд. саволҳои имтиҳонӣ аз рӯи барномаҳои таълимии муассисаҳои миёна таҳия шуда ба ин восита сатҳи дониш ва қобилияти довталабонро месанҷанд. умуман ами довталаб худаш бо дониши худ нишаста дар тӯли он вақти муқарраргарда ки дода шудааст, дар ҳамон вақти муқарраргарда дониши худро бо тариқи китобчаи тестӣ ба варақаи ҷавобҳо мегузаронад ва сипас баъди 20 июл чӣ тавре ки мо гуфта мебароем ба ҳамаи довталабон дар он ҷо баъд муқаррар мегардад, ки онҳо соҳибиятро ба даст овардан ё не. ба андешаи мутахассисон имтиҳонсупорӣ тариқи маркази миллии тестӣ афзалият дорад, аз ҷумла шаффофият ва адолат таъмин гардида кирдорҳои коррупсионӣ аз байн меравад. дар ҳар як симхонаи имтиҳоние ки дар он ҷо имтиҳон ташкил карда мешавад камераҳои назоратӣ насб карда шудааст ва ин камераҳои назоратӣ аз тарафи кормандони асосии марказ ва ин ҳамзамон аз тарафи намояндагони ваколатдори марказ зери таҳти назорат аст. инчунин ҷиҳати шаффоф баргузор кардани имтиҳонҳо дар ҳар як марказҳои имтиҳоние ки дар заминаи муассисаҳои таълимӣ таъсис дода шудааст толорҳои махсус ҷиҳати ворид кардани бевосита худи падару модарон ва онҳое ки довталабонро ҳамроҳӣ менамоянд омода карда шудааст. падару модарон баъд аз ворид шудан ба ин толорҳо тариқи мониторингҳои махсус раванди имтиҳонро ба таври мустақим назорат менамоянд, шоҳиди он мешаванд, ки фарзандони онҳо чӣ тавр имтиҳонҳоро супорида истодаанд.
در عموم امتحانسپاری طریق مرکز ملی تستی یک قدم استوار و مهم در سمت اصلاحات ساحه معارف بوده. قبول به دانشگاه و دیگر مؤسسه‌های تعلیمی بر اساس دانش و ملکه واقعی داوطلبان صورت میگیرد. این روند به تحکیم اعتماد و باوری جامعه به نظام تعلیم و بالاروی سطح دانش آموزی جوانان مساعدت می نماید.